Салом YouTube, салом мухлисо, салом ба ҳама одамоне ки мехоҳанд дар шароити хона, дар дуруни хона, яъне электрик нестанд, мехоҳанд ки электроплитаашон, яъне плитаи мечтаи худшон таъмир кунанд, ремонт кунанд, мехоҳанд ки тени нав часпонанд, мехоҳанд ки переключатели нав часпонанд. Барои ҳамаи одамо ҳамин видео дахл дорад, барои одамое ки тоқати кор кардаги нестанд, якум бор меқапанд, фақат нигоҳ кунед, фақат беток кор кунед, бесвет кор кунед. Барои одамое ки аллакай тоқатшинос ҳастанд, кор кардагиянд, я қисман электрик ҳастанд, барои ваё фақат ҳамон қадар принсипи кориша нишон медиҳем ки вақте часпондан аз рӯи сопротивление, аз рӯи муқоимати тен, аз рӯи мегем порядкаи тақсимоти се линияи тен ва порядкаи тақсимоти переключател ки ҳангоми хато ё безе пайваст кардан метавонад, яъне каротки замиган расиши кӯтоҳ ба амал ояд ва оқибатҳои нохуш ё ноговорро оварда расонад. Марҳамат, тамошо кунед. Дар инҷа барои мо чӣ лозим мешавад? Худи переключатели нав, тени нав, хеле гуфтем ба мо симои нав, яъне тайёр харидагием дар инҷо, наконечник дор, айду тарафаш, як тарафаш барои тени кулла, бо тенои ҳастанд ки тавассути болт маҳкам мешаванд. И ҳозираш варианти мо варианти отжимное мегӯянд, ҳамин просто дар ҳамо наконечникҳои тен дохил мешавад. Се намуд сим, сичени дар кори сичене ки худи барои ҳамо киловатти тен қувват мекунад. Баъд дута дигар сими вадной, яъне аз симе ки аз розетка мегӯянд, дар дурун симиш ҳам сими огнеупорне ки дар дохили плитаи мешта ҳарорат баланд аст, гармида чӣ об нашаванд. Хай якум корро сар мекунем аз санҷиши тен. Тена чӣ хел санҷиш проверка мекунем. Тени нав бояд кадом сопротивлениеро нишон диҳад ва тарзи пайвасти тенам низ дар ҳамҷа чӣ қайд карда мегзорем. Чӣ хеле ки гуфтем барои якум корро сар кардан аз санҷиши тен сар мекунем. Мултиметр қати дарси гузаштагида дар бораи мултиметр ҳамата фаҳмонда будем ки чӣ барои чӣ хеле гуфтем дар ҷо тен қати кор мекунем, сопротивление, яъне ма чӣ хеле чен кардагием, мо пешакӣ медонем ки тени мо се положение дорад. Якта обши меган умумӣ, дутаи дигар линия, яъне як тараф қати ду тарафа мебинем, бояд обши қати як тарафи мо 120 ом нишон диҳад сопротивление, яъне муқоиматаш, обши қати тарафи дигармон 80 ом. И барои санҷидани тени нав, тене ки положенияш созай корӣ аст. Аҳамият тен дар инҷа дар мултиметр 200 ом мондагием ё ки 2 килоом монем хубтар мешавад. Барои санҷиш тенора чӣ хеле гуфтем, якта обши, ҳамавақт обши аз тарафи боло мешава омода. Аҳамият тена вақти чапана монем, аз тарафи боло вақти ростана бошад аз тарафи поён. Якта обши мемонем, фарқ надорад. Вақти сопротивление чен карданда шӯбҳои тен, шӯбҳои мултиметр плюс минус фарқ надорад. Якта да обши меқапему, мултиметр тофтиста? Якта як тен монда. Шели гуфтем 120 дар ҷа ҳисобе ки хеле плюс минус дора қатиш 126 нишон, яъне аз нормарам зиёдтар, и хуб аст. Аз норма кам набошад ки тен камтара гар мекунад. Якум линияи мо 126 нормале, дуюм линияи мо 80 гуфтем, 86, ишам ай норма зиёдтар, яъне тени нав хуб аст, бе ягон вай кор мекунад. Метавонем ҳар ду линияро дар алоҳидагӣ бинем, яъне аз 200 зиёдтар шавад. 212. Ишам ягон зарар надорад, хубтар аст. Барои чӣ чен кардем, барои мо чӣ хеле ки часовой стрелка, по часовой стрелка меган, тофтеста линия. Якум чӣ хеле гуфтем обши, аз ҳамин тарафи обши ҳисоб мекунем. Якум, дуюм, сеюм. Чӣ хеле гуфтем по часовой стрелка, яъне тени тарафи боло сар кардем. Якум, дуюм, сеюм. Барои чӣ якум, дуюм, сеюм? Барои ҳозир дар вақти переключателя часпондан гап мезанем. И барои санҷиши тени мо буд. Метавонем ки тена мо сахт кунем. Чӣ хеле ки нишон дода будем наконечникҳои харидагӣ қати. Якум сар мекунем, дуюм фарқ надорад. Чӣ хеле ки қайд кардем,
як тарафи наконечникора и тарафш барои переключатели дар дохил шудан, ин тарафш ҳамун кансои тенда, яъне як тарафи наконечник кулула буд, яъне гуфтаем як намуди дигаш болт қатъ мешава, и ҳамун намуди бе болшай дохил мекунему, ана тарафи дигарша барои переключатели дар мондан омода мекунем. яъне баъд аз дохил кардани наконечникҳо ба кансои тена чикор мекунем? Тена баъд ҳамун бигем лонаи худаш ба гнездои худаш дохил мекунем ки барои часпондани переключатели мо халал нарасонад. вақте ки дар ҷои худаш тена дохил кардем, аҳамият метаҳем ки анамо охирои тен, яъне наконечникҳои тен аз якдигар дур бошанд. изолятсия камтар бошад, метавонед даба бикунед, барои якдигар шудан нарасад, ки ҳисоба метавонад короткӣ замекани ё расчикто ба амал биёяд. вақте ки тена монде, мегзарем навбат ба переключателро часпондан. переключателе чӣ хеле гуфтем, тена ҳисоб кардем 1 2 3 порядкаи часови стрелка қатӣ барои чӣ ҳисоб карда будем? барои як тараф переключатели мо аҳамият гуфтем, перемешка гуфтаги худаш пешакӣ тайёр кардагия, яъне ду тарафи линияи мо метавонем фаз и тараф 0 метавонем и тараф 0 и тараф фаз фарқ надорад, фақат хатогӣ нашавад ки дар ҳардаш ҷади тадорафта ята фаз ята 0 намонад ки бо охираш кинои низ ки мешавад. ана барои ҳисобе ки карда будем, ҳамун ҳисоби 1 2 3 кардагимон 1 2 3 мешавад, чорум линияи мо мешавад лампа, яъне плюсаи лампа ё минусаи лампа кадомаш ки ғалтад. лампае ки индикатори ки пеши мештада нишон метад ки ток ҳаст ё нест, ё гирён аст, гирён нестем. чӣ хеле ки ҳисоб карда будем, бологии мо якум, бологиро мегирему, якум куҷоро гуфтем, ҳамунҷо дар чӣ пайваст мекунем. часови стрелкаро ҳисоб кунем, агар дуюми мо дар куҷо, дар дуюм, сеюм охир дар сеюм линия. пас он як ҷои дигаремонро гуфтем барои чӣ? Барои лампочка. хел гирем барои як перемичкаи мо дигари переключатели да ҳисоби ки мештаи дутагар асос кардастем, мо якташ да мефаҳмонем, ҳардушам ҳамун як кор мешавад. се линияамонро часпондем, метавонем ки гузарем қисмати чӣ? Қисмати асосии линияи меомадагии мо да симое ки аввал да нишон дода будем, ҳамун симон, яъне якум линияи мо ё плюс ё минус, ҳисоби ки ҷараёни тағйирёбанда аст, ҷоро ҳалиш кардан ягон зарар надорад. тарафа пайваст кардем, ин тараф ду линияе ки меброяд, гуфтем куҷо? тарафи симе ки аз розетка дохил мешавад, яъне плюс минус земля, заземлени. лампара индикатора тарафи дигариша метавонем дар кадом тараф? Дар тарафи нолмон часпонда монем. нишон перемичкаи дигари переключател. ҳайрон нашавем ки симо барои чӣ истодагиам дар инҷо. маълум аст ба фикр мо тарафи суб пештара гирам кадро. лампа гуфтем 1 2 3 и плюс минус ки дар куҷо да токи розеткаи мо дохил мешавад. якташ даи якташ да пауза кун кисна. вақте ки тена ҷошда монден, ҳатман зажиме ки тена меқапа аётон набурорен, ин чизи важне, барои тен ғалтиданаш мумкин аст дар вақте ки агар ин набошад. ду тарафи асосиро гуфтем, вақте ки плюс минуси розетка да мечаспонем, ҳатман яъне термоусадка меган, термоусадкае ки огнеупорне намемонад сӯхтан шланг, барои касани вақте ки мерасад ягон ҷои дурун пешгирӣ мекунад. ҳардуш дам чӣ термоусадкаро пӯшонда мемонем.
вақте ки ҳамаи корро буд кардем часпоне ҳамаша пешаи дар розетка задан як бор дига месанҷем, яъне переключател қатъи якум положение мо вақте ки задем бояд ана яъне 200 чанд, яъне ҳамун дута теное ки прямо гуфтем линияи пайваст шуда буд, ҳамун дута 200 стандартша ман мегӯм, шумо определям нигоҳ кунем плюс минус. Якум положение мо 200 гуфтем, дуюм положение мо бояд 120, сеюм положение мо ана 80, чорум охирум положение мо ҳисоб ки дута сопротивление як ҷо мешавад, айрӯи формула ҳисоб кунем, яъне дута сопротивление ки як ҷо шид, общи сопротивление ними як сопротивление ки ҳамада камтар буд, ҳамон хелша дарси гузаштагида дар бораи муқоимат гап зада будем, формулаш ҳаст. Яъне охираш бояд 50, 40, 48, 45 ҳамин хел диҳад. Агар ками параметро бошад, худо хоҳад печкатон 100% заводскои сабират шудагӣ метавонед бо дили пур истифода баред. Лайк монед, обуна шавед. Барои диққататон ташаккур.